Ассалому алайкум ҳамакаска. Ягон афсонаи бизаки ҷинглафос нест. Кӯдак будам худо дурӯғгум накина, ё синфи як будам, ё синфи якним будам. Айки ҷои дарак гуфтам ки сағирои кӯча ки ҷои машқ мераванд, карате, бепул. Қапидимшон пора дая муза мондам, гуфтам марам баринаму машқ. Омадан я рӯзи рӯшан гуфтан иҷозат пурсидем, гуфтан биёрш. Ҳамита рафтем стадиони Локомотив пиёда. Бо аюҷа гирифтанмон ки тайсоб бо рафтем цирк пиёда. Ҳаяҷо дуромадем як корпуси калон амхе дар сафи пеш ям плюси калон задагай хицаки цирков бурдианмон. Қатор монданмон гуфтан хомӯш бестена ками ям мусафед омад амхе нигоҳ мекунам ами тоқи сарш да чиво фасонай ам тортои три пятёрочкада ба зебаи калонай. Омадам хел омон шапида фалон бесмадон ман хел мегардам нигоҳ мекунам синфои 11 мактабамон ҳамунҷа қарор истода яна ом шапидестианшон. Ҷавобмон додан омадем пеши дарда я рюкзакам додан даранша пури шоколад кардан мурдумай хирсандира гуфтам ми чанд рӯзай гуфтан да я ҳафта я рӯз ҳамиҷа меёрам то. Вай цирк то сеюм база пиёда ам рюкзак да пиштам шоколадҳоро хӯрда хай то хонаро омадам шоколадҳо тамом шид ам рюкзак мон. Омадам ки да дасти очам ғалтидам. Худо доноҳои бараката да сараш брезона. Агар кампирак ҳаму чиғод мара строго интерес намекард, оли попшида будам чун наузу билло. Гуфт да киҷо будӣ? Гуфтам фалон ҷо машқ рафтем. И сумка чӣ гапа, и лав даҳан пури шоколад чӣ гапа? Ба ҳамин вазъията нақл кардам ҳамин хел гап чап. Воҳ гуфт бар падару бачаи туғои ма майли худаш номша мефаҳмидам талхам мекафид. Омад вазъията нақлиш кардам хел мара гирифт худораматӣ ба ҳамин биҷилакҳои пом дорум кашид. Чиво заданем кард ки тоқи май Файзобод ёфтам. Тамоми кӯчада овоза кард ки кӯдакотона беназорат нагузорен ки рӯз ба пага поп мешаванд. Дига ҳама сағирагала ай машқай ҳама чӣ монд ҳарчӣ. кӯдакай фикри ақидаша иваз карда ҳама метонад ҳар як қадамшона назорат кунед. Аллоҳ ёру мададгортон бошад.